анҷумани дӯстдорони табиат ва гуногунии биологии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо дӯстдорони олами табиат тавассути райдиҳии пинҳонӣ паррандаи ҳудҳуд ва ё шонасаракро рамзи кӯҳсори тоҷикистон дар соли 2018 интихоб карданд. ҳадаф аз ин иқдом ҳам беҳдошти муҳити зист ва пешгирӣ аз маҳвшавии паррандаҳои нодири тоҷикистон гуфта мешавад. дар академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъомад баргузор гардид ва дар ин ҷамъомад 10 парранда пешниҳод шуд барои дар номинатсияи паррандаи сол ва ман аз ҷониби худам баромад кардам ки беҳтар мебуд мо ҳудҳудро паррандаи сол интихоб кунем, паррандаи соли 2018 ва ин иқдоми банда аз ҷониби аксари паррандашиносон ва аҳли ҷамъомад пазируфта шуд ва тариқи овоздиҳӣ. ин иқдом аз соли 2008 шурӯъ шуда аллакай чанд сол ба ин сӯ бо интихоби паррандаи чораҳои ҳифзу таблиғи онҳо идома дорад. соли анҷомёфтаи 2017 мурғи ҳилоли тибетӣ паррандаи сол интихоб шуда буд. мушаххас кардани паррандаи солро анҷумани дӯстдорони табиат ва гуногунии биологӣ дар ҳамкорӣ бо созмони олмонии олами ҳайвоноти ёбоӣ анҷом медиҳад. аз рӯи масалан зебогӣ, аз рӯи хониш, аз рӯи ҷойгиршавиш, аз рӯи кам монданаш ва ба муҳофизат эҳтиёҷ доштанаш. ба дунболи мушаххас шудани исми паррандаи сол тақвим ва маълумот дар бораи ҳудҳуд нашр шуда дар мактабу муассисаҳо ба таври ройгон тақсим мешавад. ҳамчунин чорабиниҳои зиёди таблиғи паррандаи ҳудҳуд дар тамоми қаламрави тоҷикистон баргузор мешавад. изофа бар ин баргузории озмунҳои расмкашӣ миёни хонандагони мактаб низ дар назар дошта шудааст, зеро ба гуфтаи дастандаркорон дар бораи ин паррандаи нодир дар тоҷикистон сокинон бахусус насли ҷавон тақрибан маълумот надоранд. рости гап на шунавидагӣ на дидагӣ ҳастем. рости гап шинидамш надидамш ҳам паррандара чӣ хела дар борааш ягон маълумот надоред? не ҳудҳуд ҳамон болои сараш мисли шоҳо бори як тоҷ дораду аксаран дар танаи дарахтҳо лона мекунад, ҳамуҷа зиндагӣ мекунад, умуман ҳамуҷа давай мекунад. рангаш ранги ҳарнамуда дорад, ранги як намуд нест. мисол зоғ сиёҳ бошад агар ин рангиш гуногун аст, гуногун ранг. фикр мекунам ки қариб 30 сол зиёд бор надидам. табиатшиносон сабаби кам шудани паррандаи ҳудҳудро ба заминҳои кишт табдил додани макони зисти ин паррандаи нодир унвон мекунанд. ҳудҳуд паррандаи зебо буда болои сараш тоҷ дорад ва болҳояш ранга аст. ӯ бо дигар паррандаҳо бо тоҷаш фарқ мекунад. ҳоло дар ҷаҳон 6 нави ин парранда мавҷуд аст ки зеботарин нави он дар минтақаҳои тоҷикистон ба сар мебаранд. умри миёнаи ин парранда то 8 сол буда лонаи худро бештар дар буттаву дарахтҳо мегузоранд. ғизои ҳудҳуд растаниҳои марғзор ва ҳам дона мебошад. дар бархе манотиқи тоҷикистон ҳудҳудро мулобутбутак ва шонасарак ҳам мегӯянд. ҳудҳуд аз шумули паррандаҳои нодири табиати тоҷикистон ба шумор рафта, ба ҳамин хотир дар китоби сурхи тоҷикистон ворид гардидааст.